салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман Фирдавси хурсандам. Як футболбози тоҷик бо амали кардааш давоми чанд рӯзи охир аст ки дар сархати сомонаҳои варзишӣ ва иҷтимоӣ қарор гирифтааст. ин муҳофизатгари дастаи ротор Муҳаммад Султонов мебошад ки аксар расонаӣ гардиду ҳамагон аҳсану офаринаш мехонанд. барои чӣ? ҳоло мефаҳмонам. дар таърихи фаъолияти варзишии футболбози 26-солаи тоҷик чӣ рух дод? шанбаи гузашта дар бозии дастаҳои ротор ва текстилшик дар шаҳри Волгоград ҳолати аҷибе рух дод. дар зери борони пуршида дастаҳо маҷбур шуданд вориди майдон гарданд. аз ин на танҳо футболбозон, балки кӯдаконе ки дастаҳоро ба гоҳи вориди майдон шуданд ҳамроҳӣ менамуданд, зери қатраҳои шиддатноки борон тар шуданд. футболбози 26-солаи тоҷик ниммуҳофизатгари дастаи ротор Муҳаммад Султонов ба духтарчаи дар назаш буда кӯмак намуда бо пираҳанаш нагузошт ки ӯ тар шавад. ин амали ӯ дар як фурсати кӯтоҳ дар торномаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ диққати мардуми зиёдро ба худ кашид. дар ин бора сомонаи маъруфи варзишии Русия Sports.ru иттилоъ дод. Муҳаммад Султонов дар Тоҷикистон таваллуд шуда нахуст қадамҳояшро бо ин пайраҳа дар ҳайати ССК Москав гузошта буд. баъдан ӯ дар дастаҳои Локомотив-2, Спартак Налчик, Тосно ва Шинек ҳунарнамоӣ кардааст. ба дастаи ротори Волгоград ӯ соли 2017 тавассути иҷораи озод гузашта. дар соли аввали фаъолият 15 бозӣ гузаронида 4 дафъа дарвозаи ҳарифонро голборон кардааст. хоса як расм тавонист ки Муҳаммадро боз ҳам бештар бар ҳамватанонаш муаррифӣ созад. Фатҳулло Фатҳуллоев, ниммуҳофизатгари тими миллии Тоҷикистон ки чанд рӯз пеш аз дастаи Истиқлоли Душанбе ба Бухорои Ӯзбекистон гузашт, бори нахуст бо пираҳанҳои ин дастаи ӯзбекистонӣ ба майдон омад. ӯ дар бозии дӯстона муқобили тими Локомотив 90 дақиқа дар майдон ҳунарнамоӣ кард. Фатҳулло Фатҳуллоев ҳоло ягона футболбози тоҷик аст ки дар дастаи ҳамсоя кишвари мо ҳамчун легионер фаъолият мекунад. баъд аз оне ки собиқ сармураббии тими миллии Тоҷикистон ва дастаи Истиқлол Муҳсин Муҳаммадиев сармураббии Бухорои Ӯзбекистон гардид, сару садо дар мавриди гузариши якчанд бозингари тоҷик ба ин дастаи ӯзбекӣ баланд шуд. аммо феълан Муҳсин танҳо Фатҳуллоро назди худ даъват кардаасту тамом. дирӯз чанд хабар дар мавриди гузариши капитани бошгоҳи Аякс Матеис Деликт ба нашр расид. ин ситораи 19-солаи Голландия ки тӯли 3 моҳ диққати топ дастаҳоро ба худ ҷалб намуда буд, ниҳоятан ба бошгоҳи Турини Ювентус гузариш кард. дирӯз дифоъгар барои бастани шартнома озими Турин шуд. хабар медиҳад сомонаи расмии Ювентус. шартномаи байни бозингар ва бошгоҳ ба муддати 5 сол ба имзо расид. қаблан хабар дода шуда буд ки Ювентус барои ин ситораи 19-сола ба хазинаи Аякс 85 миллион евро пардохт мекунад ва музди солонаи ӯро 12 миллион евро арзёбӣ мекунад. ёдовар мешавем ки дастаҳои Барселона, ПСЖ, Ливерпул ва Бавария низ муддаии асосӣ барои ба даст овардани Матеис Деликт буданд, аммо худи футболбоз дастаи Ювентусро интихоб намуд. сабаби асосии гузариши ӯ ба Ювентус Криштиану Роналдо мебошад ки дар финаи Лигаи Миллатҳо байни якачинҳои Португалия ва Ҳолланд ӯро ба Ювентус даъват намуда буд. Деликт бошад пешниҳоди Роналдоро рад накарда ба Ювентус гузариш кард. ба ҳар ҳол киро ба даста овард ин муҳим нест. муҳим он аст ки дар ин мавсим Ювентус супердаста сохта нест. писари Маурисио Почетино сармураббии Тоттенхэм футболбоз аст ва аввалин шартномаи касбии варзишиашро ба имзо расонид. писар дастаи падарро интихоб кардааст. яъне футболбози 18-сола Маурисио ном дошта ҳамакнун дар ҳайати дастаи то 23-солаи Тоттенхэм баромад мекунад. ҳамлагари дар мавсими гузашта дар миёни бозингарони то 18-сола баромад намуда дар 23 бозӣ 4 гол задааст. طبق خبرگزاری سامانه رسمی BBC شروع از موسم 2019-2020 رگلامنت پرمیر لیگ انگلیس برای معین کردن موقع دسته‌ها عوض می‌گردد. اگر در موسم‌های قبلی برای معین کنی موقع پیش از همه تناسب توپ‌ها به نوبت گرفته می‌شد، پس از آغاز فصل جدید به نتیجه بازی‌های بین خودی دسته‌ها برتری داده می‌شود. زلاتان ابراهیموویچ خود را از دیگر سیاره می‌شمارد. دیروز یک روزنامه‌نگار از او پرسان شد که با فکر شما در منطقه 51م چی است؟
пеш аз оне ки ҷавоби Ибрагимовичро баротон хонам, камтарак барои онҳое ки дар бораи минтақаи 51 чизеро намедонанд маълумот медиҳам. Минтақаи 51 номи як урдугоҳи ҳарбӣ аст ки дар амрикост ва касе намедонад ки дар дохили ин урдугоҳ чиро пинҳон мекунанд. Фақат ҳамагон медонанд ки ин урдугоҳ аз асоситарин минтақаи ҳарбӣ аст ва он ҷо беҳтарин яроқ ё худ асрори ҳарбиро пинҳон мекунанд. ҳар кас он ҷоро дидан наметавонад. Ибрагимович ба суоли оне ки ба фикри шумо дар ин минтақа чиро пинҳон мекунанд чунин ҷавоб дод: ҳама медонад ки он ҷо ягон Ибрагимовичи дигар нест, чун Ибрагимович дар дунё яктост ва он ҳам пеши шумост. ман минтақаи 51-уми худро дорам, гуфтааст Ибрагимович. Флойд Мейвезер ҳар рӯз дуо мекардааст то бо Ҳабиб Нурмуҳаммадов рақобат анҷом диҳад. Ин дар ҳолест ки Ҳабиб баъди ғолиб омаданаш бар муқобили душмани ашадиаш Конор Макгрегор Мейвезерро даъват кард то бо ӯ ба майдон барояд. ҳамон гапро ёд доред? Ҳабиб гуфта буд ки дар ҷангал бояд як шоҳ бошад. Ин гапу чапҳо ҳамон хел ба қавле мурданд. Акнун мисле ки боз рӯ мезанад. Дирӯз менеҷери Ҳабиб Али Абдулазиз дар як навор гуфт ки маро ҳар рӯз қариб аз ҷониби Мейвезер занг мезананд ва хостори рақобат ҳастанд. Аммо ҳоло ба мо ин чиз аҷиб нест, чун мо ба рақобатҳои 7 сентябр тайёрӣ мебинем. Баъд аз он ягон фикр мекунем, гуфтааст Али Абдулазиз. Ба фикри шумо, агар Мейвезер бо Ҳабиб дар ринги бокс рақобат кунанд, ки ғолиб мешавад? Фақат аз рӯи мухлисӣ баҳо надиҳед. Дар бокс ки зур аст, Мейвезер ё Ҳабиб? Муисафеди 96-сола дар давидан ба масофаи 5 километр рекорди навро дар таърихи инсоният гузошт. Шумо тасаввур кунед, одами қариб 100-сола 5 километр давад. Ин нафар Рой Энглерт аст аз штати Виргинияи Амрико, ки дар мусобиқаи USATF Masters Outdoor бо паси сар гузоштани 5 километр роҳ дар 42 дақиқа миёни пиронсолон мақоми аввалро ишғол кард ва гуфт ки ин хурсандиовар аст. Аз ҳама лаҳзаи беҳтарин ҳамон вақт аст ки шумо лентаи нуқтаи ниҳоиро меканед. ман худро қаҳрамон намеҳисобам, чун осон аст ғолиб омадан вақте ҳарифонат сус бошад. ин суханҳоро аз рӯи хоксорӣ гуфт, вале дар асл қаҳрамонист ки дар синни 96 5 километр роҳ давидан. ба ҳамин тамом. То дидори навбатӣ, хайр.